ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. ва дӯстон, пеш аз оғози навор ба ҳамаи шумо миннатдории худро барои дастгириҳоятон мерасонем. дастгириҳои шумо бо тариқи лайку комментария ба мо илҳом мебахшад ки мо боз ҳам барои шумо наворҳои беҳтаринро омода кунем. ташаккур бародаро. акнун биёед наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаанд доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. ана ин трибулусу 3 барои бақувват кардани мардонагӣ, барои хунукзадагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд. ин бошад крем фрем барои дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, капсулаҳои самиёван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риши мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метавонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. яке аз мухлисони ММА ба довари машҳури ММА Ҷон Маккарти савол дод ки агар Дастин Порье Чарлз Оливераро зана ва баъд боз Ҷастин Гейҷерро шикаст диҳад, ӯ дар рӯйхати бузургтарин ҷангвари вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедовро гузашта метавонад ё не? ва Ҷон Маккарти чунин ҷавоб дод: не, барои Ҳабибро гузаштан Дастин бояд ба ягон намуд ғалабаҳои пайдарҳами калон барояд. ӯ дар муҳориба зидди Ҳабиб Нурмагомедов шикаст хӯрда буд ва чӣ гуна мо метавонем ки дар ин чиз чашмони худро пӯшонем? ва боз Ҳабиб ӯро ба осонӣ шикаст дод. ростӣ дар тамоми вақте ки ман дар UFC доварӣ мекардам, ман ягон ҷангвари дигарро дар дохили қафас дидагӣ набудам ки ба монанди Ҳабиб бартарӣ дошта бошад. ман дар дохили қафас бартарии ӯро ҳис мекардам. дар ҳар як муҳориба ӯ ҳар як раундро ба ҳисоби 10-8 мегирифт. ба дастин ягон ғалабаҳои калони пайдарҳам лозим аст то ин ки Ҳабибро дар ин рӯйхат гузара, гуфтааст Маккарти. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Дастин Порье чӣ кор карда метавонад то ин ки дар рӯйхати бузургтарин ҷангвари вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедовро гузара? чемпиони UFC дар вазни вазнин Фрэнсис Нгану дар муҳориба зидди довталаб барои камарбанд Сирил Ган прогнози худро дод. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ин муҳориба метавонад ки якчанд раунд идома диҳад, аммо ман фикр мекунам ки ин муҳориба то қарори доварон намеравад. ман ӯро ба нокаут рой мекунам. ман дар назар дорам ки ман танҳо бо як мақсади ӯро ба нокаут рой кардан намебарам, аммо ман медонам ки дар як лаҳза ин кор рух медиҳад. оё ин кор дар якум, дуюм ё дигар раунд мешавад, ман намедонам, аммо ин чиз бояд ки рух диҳад, гуфтааст Нгану. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпион Фрэнсис Нгану ва довталаб Сирил Ган рӯзи 23 январ дар турнири UFC 270 баргузор мегардад. ногуфта намонад ки пеш Фрэнсис Нгану ва Сирил Ган якҷоя тамрин мекарданд ва акнун барои камарбанд меҷанганд. Нгану рекорди 16-3 дорад. дар се муҳориба ӯ бо қарори доварон мағлуб шудааст. яъне дӯстон, то ҳол Фрэнсис Нгануро ягон кас фавран шикаст додагӣ нест. рақиби ӯ Сирил Ган боша рекорди бебохт 10-0 дорад. барои ҳамин дӯстон фикр мекунам ки ин муҳориба ё бо тариқи нокаут ба анҷом мерасад ё ин ки яке аз муҳорибаҳои дилгиркунанда мешавад. байни ду топови ҷангвари вазни нимёнаи UFC, ду трештокери UFC, Колби Ковингтон ва Хамзат Чимаев муноқиша шуд ва ин корро Ковингтон оғоз кард. вақте ки ба ӯ савол доданд ки оё ӯ муҳориба зидди Хамзат Чимаевро қабул мекунад ё не, Ковингтон чунин ҷавоб дод: ман муҳориба зидди камшотро қабул мекунам ё не? охир ӯ як шарманда аст. камшот бояд ягон ҷангвари арзандаро занад, ҷангваре ки дар рейтинг дар топ 5 қарор дорад, на ин ки рақибоне ки барои ӯ UFC бо диққат интихоб мекунанд. ӯ чанд муҳориба дар UFC дорад? 3 ё 4 муҳориба. матбуот ӯро пеш бурда истоданд, дар гирди ӯ хайпи калон ташкил карда истоданд, аммо ин ҷангҳои ҳақиқист ки чунин ҷангвароро мешикананд. агар шумо хоҳед ки як ҳиссаи зиндагии ӯро гирен ва ӯ муддати дароз дар беморхонаҳо хоба, пас ман ба шумо кӯмак мекунам. бе ягон проблема. ман барои ин чиз омодаам ва ман тайёрам ки барои UFC тиҷорат ташкил кунам. касеро ки онҳо бар зидди ман намонанд, ман ваъда медиҳам ки сахт тамрин мекунам
ва малакаҳои нави худро нишон медиҳам, ки то ҳол ягон кас дар ҷаҳон дидагӣ нест. ин сатҳи дигар мешава ва ман ба рақиби худ зарари калон мерасонам. бозиҳо ба анҷом расиданд. акнун ман хеле ҷиддӣ тайёр мешам. ба ман камарбанди шахсии ман дар кор аст ва ман любой тай онҳоро аз пеши роҳи худ нест мекунам, гуфтааст Ковингтон. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Ковингтон ки Хамзатро камшод номид, Хамзат Чимаев ба ӯ ҷавоби хеле кӯтоҳ дод. ту ахлоти рақами 1 навиштааст Чимаев. дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмидем Колби Ковингтон барои муҳориба зидди Хамзат Чимаев омода аст ва акнун мебинем ки UFC аз ин кори шуда муҳориба ташкил мекунанд ё не. агар оиди худи муҳориба гап занем, пас фикр мекунем ки ин орзуи бисёри мухлисон аст. ду ҷанговари топ, ду ҷанговари сахт, ду гӯштингири сахт ва ду трештокери сахт. ин муҳориба орзуи мухлисони ММА аст ва фикр мекунем ки зуд ё дер ин муҳориба ҳатман баргузор мегардад. дӯстон, ба фикри шахсии шумо, агар ин муҳориба баргузор гарда, ки ғолиб шуда метавонад? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.